ассалому алейкум дӯстон азиз, худованд хайрту тия. Қарор дорем дар шаҳри Смоленский област, город Сафоново, ҷое ки масҷид буд, яъне масҷиди Тоҷику сохтагӣ наздики масҷид. Кӯчае ки мебинед дӯстон, ҳамҷа мера тиёр мешава, як паворот мешава, масҷид мешава, яъне ки дар лави трасс. Инҷа пятёрочка, магнит, дикси, хуб, шид се намуд магазин, не аптеко, хайнеш бо духтурхона, балниса, неси садикай. Инҷаш мактаб дар пушти иҷа дӯстони азиз, дар аними доми 4 этажа, 5 этажа 4, 5 доми кирпичи 5 этажа. Ман ина бардор азиз, ина парам, ина таридом, ина кма иҷа ураш ба уҷа мен ина так ба мина биркне брем. Дар квартира фурӯши ду комнатага аз 0 ремонт кардагӣ, як хидм даже ремонт кардагӣ, аз 0 ремонт кардагӣ, 2 этаж, унаҳа трезор пластики андустон ин амид трезор пластики а як бародари тоҷи мекун дастурош нафурохтаниша мушкили дора. ина пластики диде, ина дом фурӯшӣ аст, ина духтурхона, уна мактаба диде бародаро садик дав пара айрах параю айра, ина духтурхона, ина бародаро мактаб, ина дӯстони азиз, ина якум падез, чанд падез мешавад, яъне ки ай тараф якум падезе, ай тараф се мешавад. хулоса аз ин ки дӯстон не даҷан ин ҳамҷа дар 3 этажа дӯстон этаж метуне ба дили пар биёе, ина ми рақамҳо занг бизанем. ҳозир дар ин комната нишон метем хабар. ина дӯстони азиз этаж ина 2 этаж, ина ми дари мобангия дарам нав часпондагӣ дӯстони азиз. Квартира ай 0 ремонт кардагӣ. Хулоса ки инамита медурем дӯстон. ин дасти чап, инҷа бигем туалет ростакӣ мешавад. инҷа кухняи хавз нишон метем. иҷа якум комната, ити свету гирмана. ҳамаш натяжной потолок кардагӣ дӯстон. Светиҷа гирмушка. ина дӯстони азиз натяжной потолок. ин абой неста, ин махсус шпаклок, ин чхелай кардагӣ хори. Декоративка ам хеле рост карда. ин натяжной потолок аст дӯстон. Поло аз 0 гирифтаги ҳамя хидмо ремонт кардаги. ина ист мегзарем дӯстони азиз. Дуюм комната. ин комнатаҳоро бигем разделит хидмо кардагим. ина дута комната дӯстони азиз. ина квартира 52 квадрат ай хори 52 квадрат 52 ё 45 не 48 квадрат ай 48 квадрат ай. ина дӯстони азиз, ина табием баъд боз душа нишон метем. ина и вана ай дӯстони азиз, ванау туалетш якҷоя капел задагӣ полни бронирован. ина туалетшам даже навай унитаз мегем чӣ мегем, ҳама чиз хулоса нав. ҳозир кухня нишон метем. ина дӯстони азиз исм мегзарем кухнишам ҳамчунин гуфтам гапо бронировани карагӣ. ина стиральни машинка, газ, ҳамаш падарка. ина умувалне ҳамаш навай метуне. ина чӣ меган натяжно треза пластикӣ. ина бародари азиз ҳамаро нишонту додам. ина ҳамун чизое ки ҳозир айҷа ҳозир манави таҳ нишон дода будам. ина боз ҳам мегум. уна упара садик, уна магазино, ина и балниса бартон. ина мо дадием этаж. Оса ки квартира фурӯшиае. нархша дар рӯи экран мебинем. ҳозир барои гуфт фаромӯш кардам. 1 миллион чандаш гуфт. ҳозир нархша менависем. барори кор кушоиш кор илтимос ҳамин бародара занг бизанед. худо нигаҳдор.